قدم به قدم. درود به کل شما عزیزان دل دیده و دوستدارانی برنامه تریول شو از روزنه جهانما. оғози мавсими зимистонаи Travel Show қадам ба қадам дар Тоҷикистони табиӣ сайёҳӣ. тасодуф, тааҷҷуб ва мавзеи афсонавии Шаршараи Варзоб. гурӯҳи эҷодӣ дар яке аз беназиртарин маҷмӯаи сайёҳӣ. сафеддара, афсонаи кӯҳӣ ва хизматрасонии сатҳи баланд сайр кардан дар баландии 2600 метр аз сатҳи баҳр метр аз сатҳи баҳр баланд аст. ана ҷое ки нуқтаи аз ҳама оғозшавии лижаронӣ. шоми нотакрору хотирмон, ҳазлу шӯхӣ, хотираҳои фаромӯшнашавандаи соли 2018 ва орзуи нияти нек баҳри истиқбол аз соли 2019. ҳузуру ҳаловат, истироҳату фароғат, сайру сайёҳат ва дигар хизматрасонии маҷмӯаи кӯҳию лижаронии Сафеддара рӯзҳои наздик дар Travel Show қадам ба қадам аз равзанаи ҷаҳонамо манзури шумо.